салом алайкум бардори азиз, чӣ хеле дидесте Realme Note 50 миқдори 200 дона омадагӣ. Яъне марҳамат кине, харидорӣ кине. Аксия сар додем як моҳи дароз. Да аксия чӣ дохил мешавад? Да аксия телефон якумаш 7500 буд, 6500 кардем, 6500 рубл ва қатиш якта дига наушники беҳтарини ки лично барои наушник ма ҷавоб мегӯм, ай ҳами падарка карда мешавад. Наушник сифати аълодараҷае бародари азиз, аълодараҷа, бароиш ки ман худам лично истифода мебарам ва шумодам тавсия метиҳам ва падарка метиҳам бародари азиз. Як моҳи дароз, як моҳи рамазон иншоалло падарка карда мешавад. Ҳамин телефонҳо каси харидорӣ мекуна. Нархи пештараш буд 7500, кардем нархша чӣ хеле десте да боло 6500 бародари азиз. Ҳама аксиёи реални. Фақат ба пеш лайка меҷиқем, комментария мекунем, чӣ телефонҳоа мефоратон аксия кунем. Дальше барои форатона ки аксиё бисёр шава, подписка ҷиқе, ҳатман аксиё зиёд мешава. Аксиё вообще бисёр мешава. Чӣ саволе доред? Бори дига ҳамин номероай, ҳамин номерода занг мезанем. авиакасса ҳам дорем, билетҳо бо нархҳои дастрас. ин ҳамин номерое ки дидесте, да ҳамин номеро агар занг занед 45 45 83 83 08 08 шумо да билет оформид кунан. Агар билет ягон хел проблема шид, лично ма ҷавоб мегӯм бародарат. Лично ма ҷавоб мегӯм барои билетҳо. Ба боварӣ 100% метавоне бе ягон шаку шубҳа оформид кунем бародарат. Бароиш ки чӣ хеле дидесте магазинай, ба бовария иншоалло. Мара дидесте, магазина дидесте, значит ма фиребгар, мошенник нестам бародарат. Барои ҳамин худо нигаҳбон, саломат боше бародарат.